салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. бозиҳои имшабаи лигаи чемпионҳоро кӯтоҳ таҳлил мекунем. албатта ки бояд аз барселона шурӯъ намоем. ман ку ба зурӣ ва нозурии барселонаву ҳанси флику, кампноу ва мухлисонаш коре надорам, аммо ҳамин шаб ба худ хулоса кардам ки ламин ямал он бозингаре нест ки ин қадар таърифу тавсифаш мекардем. исбот мекунам, агар дар муқобили ямал як дифоъгари андак сахт бозӣ кунад, дифоъгари топ не, ҳамин камтарак бозиро тонад, бовар кунед ҳамин бача дигар бозӣ карда наметавонад. дар муқобили ПСЖ Нуну Мендеш иҷозат надода буд ки Ямал туп дар пояш расад. дар финали Лигаи Миллатҳо туп умуман нарасида будаш. дар Эл Класико Алваро Карерас иҷозаи ҷунбидан надод ва инак Кукурела дар Челси ҳам нагузошт ки Ямал бозӣ кунад ва ҳам унвони беҳтарин бозингари шомро гирифт. дар ним соат бозингарони Челси 3 гол заданд, аммо довар яктои онро ҳисоб кард. то кай довар охир? дар ҳамаи бозиҳои Барселона ҳатман довар ягон 3-4 голи ҳарифони онҳоро бекор мекунад. офсайд буд, ин буд, вай буд. довар қариб як голи дигарро Кукурела 0-0-0 аз 1 миллиметр дар ҳолати нобозӣ аст гуфта маҳрум кунад. барои як бало карда бекор кардани гол қариб асбоби микроскоп биёранд, аммо голи тоза буд. ягона далеле ки барои соф кардани Барселона пайдо кардем, ин як нафар кам бозӣ кардани онҳо буд ки довар ба дифоъгар Роналд Араухо корти сурх дод ва ӯро бозибадар кард. баъдии кор барои Ямал он буд ки ӯ пеш аз бозӣ беҳтарин фурсатҳои бозикунии худро дар саҳифаи инстаграмаш гузошт ва бо ин ишора кард ки имшаб бо Челси ҳамин гуна бозӣ мекунад. аммо Кукурелаи мӯйҳояш ба истилоҳ ба тупаки ҷувори Мака монанд ҳамин хеле кард ки он навори инстаграм агар ақлу даст медошт худашро аз саҳифа пок мекард. ба минбари Стенфорд Бриҷ дигар ин ба истилоҳ хӯроки тайёр буд. то аз Эстевао ҳам бадтарӣ, то аз Эстевао ҳам бадтарӣ. ин суханҳои ҳоло ба қавле ба маънии мухлисон буд ки ба суроғаи Ямал рафт. ҳа онҷо ҳар шиорҳое садо медод ки ба шуниданаш шармат меомад. хулас ман инро аз рӯи нафрат ба Барса нагуфтам, балки дилам ба мухлисони тими каталонӣ месӯзад ки имсол мо беҳтарин дастаи дунё ҳастем гуфта садо баланд мекарданд ва ман ҳам дар қатори онҳо ба ин андеша хуш будам. аммо инҳо дар муқобили Челсии нав ба худ омада ягон кор карда натавонистанд. сӯи дигар Пеп Гвардиола дуюмин мағлубияти худро истиқбол гирифт. Сити ба ҳайати асосӣ бозиро оғоз накард. Донарума, Рубен Диаш, Фил Фоден, Бернардо Силва ва Эрлинг Холланд дар захира буданд. дар дақиқаҳои аввал ҳамлаҳо кам буданд ва дар дақиқаҳои 23 Алекс Грималдо пас аз хатоҳои муҳофизон голи аввалро зад. пеш аз ин Сити дар Премер-лига ва Лигаи Чемпионҳо мунтазам пешсаф буд, аммо дар ин бозӣ олмониҳоро боз дошта натавонист. дар танаффус Пеп Гвардиола ивазкунии сегона анҷом дод, вале таъсири натиҷаовар надид. дар оғози қисми дуюм Патрик Шик пас аз партофти Иброҳим Мазза голи дуюмро зад. дар дақиқаҳои 65 ба бозӣ Холланд ва Раян Черки ворид шуданд. Холланд як бор бо Флекен 1-1 баромад, аммо дарвозабон ӯро боз дошт. Черки ҳамчанд бор хатар эҷод кард, вале гол зада натавонист. оморҳо ба куллӣ бар зарари Сити буд. 20 бар 7 зарба, аммо Байер аз 2 зарба 2 гол зад. ин аввалин мағлубияти хонагии Сити дар Лигаи Чемпионҳо пас аз 7 сол аст. охирон маротиба соли 2018 аз Лион шикаст хӯрда буданд. акнун ба далелҳои муҳим таваҷҷӯҳ кунед. Сити дуюмин бозии пайдарпайро бохт, аз ин пеш 2-1 аз Ньюкасл мағлуб гардиданд. Байер дар 7 бозии охир 6 ғалаба дорад. Пеп Гвардиола дар 100-умин бозии худ бар Сити дар Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуд, 62 ғалаба, 20 бохт. Грималдо ва Флекен беҳтаринҳои бозӣ эътироф шуданд. пас аз 5 бозӣ Сити бо 10 хол ҳанӯз шонси хуби баромадан аз гурӯҳро дорад. Байер бо 8 хол низ ба плей-офф роҳ ёфт ва метавонад дар ҷадвал боло равад. дар даври охирин Сити бо Реал Мадрид бозӣ мекунад. Байер бошад бо Ньюкасл вомехӯрад. ба ҷанҷолҳои чанд рӯзи охир сар мезанем. пеш аз Байер тими Манчестер Сити бо Ньюкасл Юнайтед дар Премер-лигаи Англия бозӣ доштанд. албатта ки вақте кор ба нафи Пеп тамом намешавад, ҳатман мутахассиси испанӣ асабӣ мегардад. аз ғояти асабонии аз ҳад зиёд Гвардиола хост аз наворбардоре ки бо фармони коргардон маҷбур буд фақат Гвардиоларо сабт кунад, қаҳри худро баровардан хост.
ӯ ба сӯи ӯ дод зад ва гӯшмонакро аз сари ӯ гирифта чӣ таҳқире ҳам гӯшакӣ кард. ин амали Гвардиола дарҳол сархати расонаҳои хабарӣ шуд ва аҷиб ин буд ки ҳамагон мехостанд бидонанд то Пеп ба наворбардор чӣ гуфта бошад. дар нишасти матбуотии баъди бозӣ ҳам суоли асосӣ ҳамин буд. Гвардиола гуфт ки ман асабонӣ будам ва бо ӯ ҷанҷол карда гуфтам ки дигар маро таъқиб накунад. ман баъди бозӣ аз ӯ узр пурсидам. бале ман хато кардам. ӯ кори худро анҷом медод вале ман кори нодуруст кардам. мо ҳамдигарро хуб мешиносем. ман аллакай аз ӯ бахшиш пурсидам, гуфтааст Пеп Гвардиола. хулас як ҷанҷоли аз ҳолати асабӣ ки ба назар чунин мерасид ба бой додани Манчестер Сити наворбардор гунаҳгор бошад. журналистон баъди гузораи 2 моҳ акнун вақт ёфтанд то аз Рафиня пурсон шаванд ки чаро туби тиллоиро ба ӯ надоданд. маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ моҳи сентябр баргузор шуда буд ва ин ҷоизаро футболбози дастаи ПСЖ Усмон Дембеле гирифт. Рафиня дар қатори Дембеле ва Ямал яке аз муддаиёни асосӣ буд. рӯзноманигорон ҳам пеш аз бозӣ ба Рафиня суол доданд ки дар мавриди туби тиллоӣ чӣ андеша дорад. ӯ гуфтааст ки ин суолро ман бояд аз шумо пурсам. барои ба даст овардани туби тиллоӣ аз ҳама овози асосиро журналистон медиҳанд ку ман ҳамаи корро кардам, умурҳоям низ фикр мекунам хеле наздик буд, аммо шумо журналистон овозҳои худро аллакай додед ва соҳиби ҷоизаро муайян сохтед. ман фақат тамрин ва бозиҳои худро идома медиҳам, гуфтааст Рафиня. аз як ҷиҳат рост мегӯяд. овоздиҳандаи асосӣ худи рӯзноманигорон ҳастанд. овозро ба Дембеле доданду Рафиняро мепурсанд барои чӣ туби тиллоиро ба ту надоданд. охир ту ба Дембеле овоздиҳӣ, ин бечора чӣ хел барандаи туби тиллоӣ мешавад. танишҳои ҷиддӣ дар Реал Мадрид миёни Винисиус Ҷуниор ва Хаби Алонсо чӣ мегузарад? дар ҳафтаҳои охир дар Реал Мадрид вазъе ба вуҷуд омад ки метавонад ба яке аз муҳимтарин баҳсҳои дохилии тими шоҳона табдил ёбад. муносибати Винисиус Ҷуниор бо сармураббӣ Хаби Алонсо ба таври ҷиддӣ сард шудааст ва ин масъала рӯз то рӯз баҳсбарангезтар мешавад. баъди омадани Алонсо ба Мадрид нақши Винисиус дар даста дигар шуд. агар пеши ӯ яке аз бозингарони асосӣ ва муҳимтарини ҳамла ҳисоб мешуд, ҳоло дар бисёре аз бозиҳо аз ҳайати асосӣ берун монда аз захира ба майдон ворид мешавад. ин тағйироти тактикӣ ба Винисиус нақши камрангтар дод ва маҳз аз ҳамин ҷо норозигӣ оғоз ёфт. таркиши асосии ин ваз дар бозии Эл Классико буд. дар дақиқаи 70 иваз шудани ӯ бо аксуламали тунду амиқи эҳсосӣ анҷом ёфт. Винисиус бо асабонӣ майдонро тарк кард ва баъдтар гуфта шуд ки ӯ аз ин қарор сахт норозӣ мебошад. ҳарчанд футболбоз баъдан аз мухлисон ва раҳбарияти даста узр пурсид, вале дар изҳороташ номи Алонсоро ҳатто зикр накард, ишораи равшан ба он ки муносибат бо мураббӣ то ҳол боз дуруст нашудааст ва намешавад. дар дохили бошгоҳ низ гуфта мешавад ки алоқа миёни ин ду қариб вуҷуд надорад. бахше аз бозингарон дар утоқи либосивазкунӣ ба Винисиус наздиканд ва бахше дигар аз Алонсо тарафдорӣ мекунанд ва ин вазъ метавонад ба муҳити даста таъсири манфӣ расонад. ин низ маълум шуд ки Винисиус масъалаи дароз кардани шартномаашро боз доштааст. ба гуфтаи манбаъҳои наздик ба клуб, ӯ танҳо дар сурати шартномаи нав мебандад ки нақши ӯ дар даста ва муносибат бо мураббӣ равшан ва устувор гардад. ин ҳолат дар Мадрид бонки хатар ба ҳисоб меравад, зеро Винисиус яке аз чеҳраҳои асосии лоиҳаи дарозмуддати бошгоҳ аст. ба ҳар ҳол вазъият дар Реал Мадрид ба марҳилаи ҳассос ворид шудааст. тағйири сабк, фишорҳои натиҷаҳо, рақобати дохилӣ ва муносибатҳои шикаста, ҳама ин боиси он шудааст ки сарнавишти Винисиус ва муносибати ӯ бо Алонсо ба яке аз мавзӯъҳои асосии футболи Испания табдил ёбад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.